дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. дастури президент барои баррасии ҳаводиси хорух гурӯҳи вижа таъсис шуд. дарахти модерн дар душанбе арчаи соли навӣ қомат афрохт. шиносоӣ бо сохтмони иншооти гуногун дар шаҳри панчакент. ба муассисаҳои таълимии ноҳияи Масчоҳ 1600 адад мизу курсӣ дастрас карда мешавад. коронавирус дар Русия дари 53 мактабро баст. бо мақсади тафтиши ҳамаҷониба, шаффоф ва воқеъбинонаи ҳодисаи рухдода ҳамзамон ба ҷавобгарӣ кашидани шахсоне ки даст ба ҷиноят заданд, бо супориши президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи фаврии тафтишотӣ таъсис дода шудааст. хабар медиҳад ҳафтаномаи қонун ва ҷомеаи вазорати корҳои дохилӣ. ба иттилои манба, ин гурӯҳи вижаро прокурори генералии Тоҷикистон Юсуф Раҳмон роҳбарӣ карда, он аз ҳисоби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар ҳайати 20 нафар ва 6 нафар намояндагони ҷомеаи шаҳрвандӣ таъсис дода шудааст. гуфта мешавад, пас аз ҳаводис вазири корҳои дохилӣ Рамазон Раҳимзода ва раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ Саймумин Ятимов вохӯриҳо бо намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят ва шаҳри Хорух, фаъолони ҷомеаи шаҳрвандӣ, афсарону сарбозони қисмҳои ҳарбии қӯшунҳои дохилии вазорати корҳои дохилӣ ва вазорати мудофиа, ҷавонони фаъол баргузор гардиданд. ҳамзамон гурӯҳи кори бо роҳбарии муовини якуми вазири корҳои дохилӣ Аламшозода Абдураҳмон Аламшо ва муовини раиси Кумитаи давлатии амнияти миллӣ генерал-майор Мирзоев дар ноҳияи Ишкошим ва Рӯшон бо аҳолӣ вохӯрда аз ҳодисаҳои рухдода дар шаҳри Хорух гуфтанд. қайд карда мешавад, ки вазъият дар шаҳру ноҳияҳои вилояти мухтори Кӯҳисони Бадахшон зери назорат қарор дошта, тартиботи ҳуқуқӣ ва амнияти сокинон таъмин мебошад. дар шаҳри Душанбе арчаи соли навӣ гузошта шуд. чун анъана дар майдони дӯстии пойтахт дар паҳлӯи муҷассамаи Исмоили Сомонӣ арчаи соли навӣ гузошта шуд. тарроҳон ба технологияҳои инноватсионӣ таваҷҷӯҳ зоҳир карданд. дар дарахт қариб ягон бозичаи соли навӣ дида намешавад. имсол Тоҷикистон 30-умин солгарди истиқлолиятро таҷлил кард. рамзист, ки баландии арча низ 30 метр аст. дар дохили арча хонаи бобои барфӣ ҷойгир аст. ӯ дар даромадгоҳ меҳмононро пешвоз мегирад. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода дар доираи сафари корӣ ба шаҳри Панчакент бо сохтмони иншооти гуногун шинос гардид. раиси вилоят аз ҷумла бо рафти корҳои сохтмонӣ дар майдони парчами давлатӣ, нишони давлатӣ ва муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ, қасри варзиш, муассисаҳои таълимӣ ошно гардид. сохтмони майдони парчами давлатӣ, ки дар назди бинои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент ҷойгир мебошад, моҳи июни соли 2021 оғоз гардида буд. айни ҳол корҳои сохтмониву васлсозӣ 80% ба иҷро расида, корҳои ободонӣ ва кабутизоркунии гирду атрофи он идома дорад. нишони давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон низ дар ҳамин мавзеъ ҷойгир буда, бунёди он аз ҷониби идораи сохтмон ва меъмории шаҳри Панчакент идома дорад. корҳои сохтмониву васлсозии ин иншоот 90% иҷро гардидааст. ҳамзамон бо мақсади баланд бардоштани ҳисси ватандӯстӣ ва ифтихор аз гузаштаи пурифтихори халқи тоҷик, дар шафати майдони нишон ва парчам муҷассамаи асосгузори давлатии тоҷикон, муҷассамаи Шоҳ Исмоили Сомонӣ гузошта мешавад. раиси вилояти суғд зимни боздид аз маҳалли сохтмон ба роҳбарияти шаҳр ҷиҳати бо сифати баланд ба охир расонидани корҳо тавсияҳо дод. сипас роҳбари вилоят сохтмони бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 47ро мавриди таваҷҷӯҳ қарор дод. сохтмони ин мактаб бо маблағи харҷномавӣ 6 миллион сомонӣ оғоз гардида, то имрӯз 50% корҳои сохтмонӣ ба итмом расидааст. дар шаҳри Панчакент ҳамзамон сохтмони боғчаи бачагона барои 400 нафар воқеъ дар кӯчаи Фирдавсӣ идома дорад. сохтмони кӯдакистон бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панчакент ва саҳми соҳибкорон бунёд мегардад. раиси вилояти суғд инчунин бо сохтмони қасри варзиш низ шинос шуда, барои дар сатҳи баланд омода намудани иншооти варзишӣ ба масъулин супоришҳо дод. бо дастгирии раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба муассисаҳои таълимии ноҳияи Масчоҳ барои 3200 адад ҷойи нишаст ба миқдори 1600 адад мизу курсӣ кӯмак расонида мешавад. Аъзам Ализода, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Масчоҳ, зимни тақсимоти мизу курсиҳо ба масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия дастур дод, ки дар навбати аввал он муассисаҳои таълимие, ки ба мизу курсӣ эҳтиёҷи бештар доранд,
таъмин карда шаванд. бо дастгирии бевоситаи роҳбари вилоят раҷаббой аҳмадзода ба муассисаҳои таълимии ноҳия барои 3200 адад ҷойи нишаст мизу курсӣ таъмин карда шуд. имрӯз 500 адад мизу курсӣ барои 1000 ҷойи нишаст ба мо дастрас шуд. дар рӯзҳои наздик боз 1100 адад мизу курсии дигар оварда мешавад. дар навбати аввал бояд он муассисаҳои таълимиеро ки аз норасоии мизу курсӣ танқисӣ мекашанд таъмин карда шавад. нақша дорем дар давоми соли равон бо дастгирии соҳибкорон мактабро бо компютер низ таъмин намоем, иброз дошт Азам Ализода, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Масчоҳ. ёдовар мешавем ки дар ноҳияи Масчоҳ 47 адад муассисаҳои таълимии ноҳия фаъолият мебаранд ки дар онҳо наздик 28000 нафар хонанда таҳсил доранд. дар федератсияи русия бинобар бемории коронавирус тақрибан 53 мактаб ба таҳсили фосилавӣ гузашт. тақрибан 53 дабистон бинобар бемории коронавирус дар русия ба таҳсили фосилавӣ гузашт, хабар медиҳад Сергей Шатунов, мудири департаменти ҳамкориҳои байналмилалӣ ва робита бо ҷомеаи вазорати маорифи ин кишвар. ба гуфтаи ӯ теъдоди муассисаҳои таълимие ки дар онҳо синф ё гурӯҳҳо барои карантин, баста ва таҳсилоти фосилавӣ ҷорӣ карда шудааст 1% аст, аммо аксари макотиби русия ба таври муқаррарӣ фаъолият мекунанд. манбаъ меафзояд, дар макотиби русия шурӯъ аз соли гузашта маҳдудиятҳое ки ҷорӣ буданд то соли 2022 тамдид шуданд. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои Тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.